даншуноӣ кунад тайпошуно мебинивне ки 12 комментарий хондем хто хит ки намёгда кияй да пешонид сабр навис то зирашон нагалдез не шатақати назадем никто там ҷа менависим проблема нест баъд уже хит кадагияй на раф қати санат кенчид хоратон марҳамат бисомонӣ батла ташкил мекунем. Доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. Доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. Пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. Доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментҳои ва имрӯз комментҳое ки ҳафтаи гузашта ҷамъ шуда буданд ва мода интересне барои ӯ ҷавоб додан ҳамвода ҷавоб медиҳем. Чхел десен супермен тёмнашидагиай ва сараш вайронай кадом мехоҳад бисомонӣ кор кунад поён дар номера дар онҷа бинависен бисумаро мефаҳмонад чхе кор кунед дар телеграмаш ҳамон номеро да бинависен 939 22 87 96 яъне аз соати 9 сар то соати 4 бегара дар телеграм менависи агар ҷавоб надод пага ҷавоб мета ва кадом мега ки намегзаронен бародаро ё аму шартҳои гуфтагира дуруст иҷро намекунед ё ки рӯтона сиёҳ мекунед. вобщем рафтем. ҳазор як қиссаи исломӣ гуфта акади худо ҳаммада ютуб канал созира ёд бите бародаро ютуб канал созира бепул ёд наметем ҳар як секретоша мефаҳмонем ҳамаша хай ҳамун номеро дар телеграм бинависен мефаҳмонем чанд сумда шеб баротов гуфта биё ягон сумудроӣ кунам ба худои хеле бародарои даҳанкалон бисёранд даншуноӣ кунад тайпошуно мебинивне ки сум пум рӯй намекунад мардак боши унам номеро дар телеграм бинавис картаи Сбербанка рӯид мекунем ку сума рӯй ки агар мардак бошед мардак набошед хай туғрияй иҷада туғрия иҷа любой кас медроя. Рейкл гуфтае ки ака комменти мара хон дар барномат мардак борин 7000 рубл метумта дар пешонид сабр навис барнома кун ба ман ҷавоб шудум кай Рейкл кай 7000 рубла ба худо мегӯ ман 7000 рубла биёр дар инҷа сабр менависим калон калон як барнома хеле дастой намегзаронемш. Ҷалол Мавлоно Сити гуфтае ака ҳами кинои ребтон чӣ шид бад давомаш кинои ребмон аз сабабе ки 5 серия бировардем лек мутаассифона просмотр нагирифт ва ман ажида доштам ки ай сеюм серия аз боло просмотр мегира ва айби хидмат чунки кино да бояд юмор да байд мекунем киноро бояд интересен мекунем не ки мо фақат кино да сирра асрори реперро гуфтем фош кунем ки аказоица мухлис да интересен набудай ва фикр мекунем медонист ҳамаи гапи чапа бароям просмотр нагирифт ку як қувва пайдо кунам баъд давомаш метам маҳкамаш накардаму но ҳозир қувва надорам барое ки бовар дорам ки бо меброриш боам хеле 5000 7000 просмотр мегира. Вко футсити гуфтае дорихдо пешонида газон бикор стадиони минишка анапул мутаассифона ҳамаи бачакҳои футболист Россия рафтагиам ғарибӣ да кор дорам барои ҳаму ҳозир бикореам максимум рӯзаш да як бозӣ мегзара невыгоднее да бо газона поддержка кардам дар кор кадоме ки пашмои тайкаша поли нест каданияй дам номерои телеграм бинавис номеро як асаментемуд лазер хати нестшон мекунам кечира полничо. Мусаввир Аминбеков гуфта 70000 метумта мардак бори да пешони ники инстаграми мара навис 10 барномада реклама кар агар та ҳам бачакҳои даҳанкалон боши ки даҳанави мекунӣ таги пота мебинем лучше комментарий навис не ки агар реально серьёз гуфтеса боши намҷа бин номер мондагиам да онаму бинавис вай мегӯяд ки да Сбербанк чхели сума мегзарони 70000 рубла ва никто дамҷа менависим проблема нест короче бинависам номеро да Мусаввир Аминбеков
Аломуддин Раҳимов гуфта ака духдо дар барномаи дигари дар пешонид бинавис ҷой барои рекламаи шумо баъд мумкин бихаранд реклама. Ҳамин фикра кардестем насиб ша следующий барномаам хел менависем ҷой барои рекламаи шумо. Фанат Король репа шонемси гуфтай ака духдо ай бай ба худо аму шонамоне ай аму положения броя ба чанд қайме фуратон пастиш занед. Шумо ба худо мардак несте як каса диде дар лави кӯҳ ба як даст кашолай дастша намегире шатақати мезанеш ки биғалта то зира шумо нағалда знай шатақати назадемш мухлисо шумо шатақати заденш вай мардак да ҳаму лави кӯҳ задни салто зад гуфт мара мухлисон падешка мекунанд хеле зии кунаш задни салто зад ки нав рафтан дастша қабидем гуфтем мужик ба ҳамаи мухлисот наша اون مخلصات دهنشون رزمیر نداره گفتی گپا خودت دار فانتزیور بعد اوشه خیت کرده یک نرفت قطعی سنت کن شید گفت خیلی بیاد توریه ناز کارگری سنت های کلیپش کرده سای خیلی کروچی خطان خیت کنه اینکه چیکار کردین نسبتشون ما رو هرچی نگین ما دست روی کردیم وقتی که زد مثال تو زده دور رفت ай шумо бори дошт прижок вери каданин буд ки кадме Assassin's Creed бускага медона ки дауҷа хели чи набудай арубачаи каҳ набудай фирӯз гуфта доди худо калат калона ақлат кама ки дада просто тагу қа сум мета охи пешони қадар калона реклама мемони сум мегири ики якон чи надорам пешонит калон бошад марҳамат имрон гуфта дохудо дига батл ташкил намекунӣ насбка боша ай август ташкил мекунем батлери соли 2021 ва ҳаракат мекунем ки ҳар рӯз як батли бирорем муҳаммад ягон батли соз ташкил кунем як ба як ба гуфти шумо батли кира ташкил кунем як ба як дар комментария бинависен ва агар ки бинам выгоднее ташкилш мекунам лек бо як возможности дига астай хеле мекунем батли як ба як ташкил мекунем мисол шумо 10 сомони батла 20 сомони батла мехаред ва мо батла доступ только спонсора мекунем спонсоро да доступ метем ва ё чон тамошо мекунанд тамом баъде ки спонсоро тамошо кардан баъди 5 рӯз пас 4 рӯз пасш баъд обши дигаро ки 10 рӯз пас баъд дигаро тамошош мекунанд ин хеле возможност ҳам аст яъне 20 сомони барои в общем 20 сомони мепартои спонсорӣ мекунем батла мо ташкил мекунем ва бо батл тамошо мекунем ва дар ҳамун охири батлда хеле номотона менависем ки спонсорои батл киянд хеле номотона ё фуратон суратотона дар ҳамун охирда полни мемонем что баъд бинам ки киё спонсорӣ кардан ки ҳамин батл ташкил шид короче инам предложение фуратон марҳамат 20 сомони батла ташкил мекунем любоч Clash of Clans падохудо аҷоиб гап мезанем 50 канал да подписаться кардагим ҳамашон реклама мекунанд ҳаваёра май аз суми партом девонаи ту хубуш бас кунам мухлиси репа хубай мотра нафтесам ки ҳама да парто ма гуфтесам ки шумо мара мегӯед ки реклама накун барномаот сиз шидаанд ма шуморо гуфтесам ки айнами 270 чанд ҳазор нафар ҳар моҳ хатия ясомони хотя 30% амо аудитория ясомони партоя 30%ш хитон представить кунед қариб 6000 сомон мешава ясомони партоин ҳар моҳ тамошобинони азиз касе ки мехоҳад клип куна лекин монтажёру оператор надора метавонед дар ватсапу телеграми инами рақамҳо муроҷиат кунед касе ки берун аз ватана метавонед видеотонро рӯй кунед монтаж карда метиҳемтона барои коромона дидан ин қагинаина саршид рафте барои ки мекоби хайпат ранги жолти преса якас да кафан туфан мешава якас да чала туи шайтон ма истодар ана бистодар гирьянака сукай ҳаром баёд биёр хиёната баёд биёд неки мо омадем ки гарени ёра бушкане на бесу иреса инес мп клан группаи айтим рест хоси 1 миллиона сарф кардите бефойда натурите холиб шиди тонисти мара давонда айб нашиди сади хасбулаво ҳабиба дай болои дишамека пари дошиқа ҷосеши канара нара тоқа ки яке сармот мезана
ман нигаҳ кинин полностью чизе ки вообще успед намекунишад хеле ҳар рӯз 3-4 барномаи меброя ҳар рӯз бо ҳамашон интересният бо ҳамун сумора мо аксам намезанем реперо да приз метем ин метем ун метем чанд каса кор мегирем ки барнома тайёр кунанд в общем шумо ба як сомон додагитон чанд кас соҳиби кор мекунин бо қадар барнома мегирем чанд каса звезда мекунин чанд каса соҳиби сум мекунин ина чиза мо дар назар доштум яъне ту як сомон дар канали бити ки ҳеч куна кунем не мо ҳар рӯз 3-4 барномаи мебарем агар ки 30% аудиториямон як сомонӣ бита инам қадар гап ва ибад охиром комментария 12 комментария яъне 12 комментария хондем хитон хит ки намёк да кияй ва бачаако ором бошен хитона нигаҳбон бошен ва ясумара фуромӯш накунед